ваҳдати миллӣ бузургтарин дастоварди халқи тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ аст ки маҳз ба шарофати он давлатдории миллии тоҷикон ҳифз ва таҳким ёфт. ваҳдати миллӣ барои ҳар як фарди худшинос худогоҳ арзиши муқаддас мебошад. он заминаи пешрафти соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷумла илму маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, фарҳангу маънавиёт, роҳу нақлиёт ва дар умум рушди босамари ҷомеаро фароҳам меорад. аз ин рӯ ҳифзи ин неъмати бебаҳо вазифаи ҳар яки мост.